дар таърихи беш аз 60 солаи худ равшани Кулоб 2 маротиб унвони қаҳрамониро ба даст оварда, 1 маротиб соҳиби ҷоми Тоҷикистон гаштааст. Равшан инчунин Тоҷикистонро дар боҷаҳои Конфедератсияи футболи Осиё муаррифӣ намудааст. Мактаби футболи Кулоб футболбозони саршиносеро ба мисли Валеди Турсунов достони зиндаи футболи тоҷик парваридааст. муҳаммадҷон ҳабибуллоев ки футболи тоҷикро ба ҳайси сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва дастаи Регар-Тадази шаҳри Турсунзода дар бозиҳои Конфедератсияи футболи Осиё ва Зайниддин Раҳимов ҳамчун сармураббии мунтахаби 16-солаҳои кишвар дар чемпионати ҷаҳон сарварӣ намуданд, обхӯрдаҳои мактаби футболи Кулобанд. равшане ки як замон барои тамошои бозиҳояш ҳатто мухлисон аз Русия меомаданд, анқариб 10 сол аст ки дар Лигаи Якум бозӣ мекунад. ва қабл аз оғози мавсими нав мо ба шаҳри Кулоб ба суроғи Равшани овозадор рафтем. шаҳри бостонии Кулоб дар таърихи 2700 солаи худ се вежагии хос дорад. фалак, чакан ва дастаи Равшани Кулоб. мо дар маркази шаҳри Кулоб қарор дорем. ин бино дар собиқ мағозаи Равшан ном дошт. як замоне дар болои ин бино бо ҳарфҳои калон калон Равшан навишта шуда буд ва ҳолдонҳо мегӯянд ки усулан исмгузории дастаи Равшани шаҳри Кулоб ва пайдоиши исми ҳамин мағоза ба ҳам рабти хоса доранд. аммо аз он замоне ки аз болои ин бино исми Равшан канда шуд, аз чӣ бошад ки дастаи Равшан ҳам рукуд кард ва ҳайати эҷодии барномаи футболи тоҷик бори дигар ба шаҳри Кулоб омадаем то аз вазъи феълии дастаи Равшани шаҳри Кулоб ки дар Лигаи Якуми мамлакат бозӣ мекунад барои шумо нақл кунем. соат 15 рӯз буд ки мо ба варзишгоҳи марказӣ майдони хонагии Равшан расидем. тамрини даста баъд аз 1 соат оғоз мегардид. сармураббии даста Ғайрат Мираҳмадов чун одати дерин 1 соат қабл аз машқ ба варзишгоҳ меояд ва ба пиндори ӯ ин корро бояд ҷумлаи мураббиён иҷро кунанд. усулан ҳамин хел одат доред ки қабл аз тамрин тани танҳо ба варзишгоҳ бале, албатта ин одатам бигем на танҳо бояд дар ман бошад, дар ҳамаи мураббиҳо бошад ки ҳар як мураббӣ метавонад ки пешаи тамрин бояд бубурад майдона бибинад ки майдона дар чӣ ҳол аст. мақсад шояд ки ту хабардор набошӣ, майдон об мемонанд, мақсад хабар намеёбӣ. барои ҳамин мебирои майдона мебинӣ ҳар як камбудӣ шабад. мақсад бо тамрина давом медиҳ. 1-ним соат пеш биёӣ хубтара. албатта суоли матраҳ то кунун дар Кулоб ин аст ки чаро Равшан соли пор ба Лигаи олӣ набаромад. аснои мушкили поринаи Равшан Ғайрат Мираҳмадов Кулбуки Восеро мураббигӣ мекард ва то ҷои зарурӣ аз иллатҳои ин нокомӣ огаҳ набуд. соли пор иллаташ чӣ бигем, ман ки дар тими Кулбуки Восие будам, ман мураббигӣ намекардам. сабабша ман намедонам, мақсад чизи буд набуд, террое ки кор мекардам ва ё нақстар медонам. аммо Маъруф Рустамов ки ҳамакнун дар як тандем бо Ғайрат Мираҳмадов имсол дар даста кор мекунад, он вақт ба ҳайси сармураббии даста фаъолият дошт ва сабабҳои роҳ наёфтани дастаро ба Лигаи олӣ ба таври зайл гуфт. соли гузашта даста дар даври аввал ба ҳамагон маълум буд ки даста аммо бозингарои хурдсол буданд. ба назари ман мумкин ҳисоби физикишон бачаҳоро нарасид, барое ки бисёр бозиҳои мо бисёр вазмин буд ки мо 7 бозии аввалро ғалаба кардем. баъд аз он рафтем ба парвоз. ҳамҷа баъд мо кам тарак шикаст хӯрдем. мо 2 бозингармон аввал дар райони 5 айдаст додем. Далер Шомродов корти сурух гирифт, Ҳасан як корти зарди дигар гирифт ки боз як бозиро накард бозӣ. давҷа рафтем 5 дақиқада дар парвоз. 5-7 дақиқа буд ки боз як бозингармона корти сурух додам. Саидхони Ҳамроҳхонро. баъд ҳамҷа шикасти мо сар шид.
2 روز قبل کمیسیای ویژه فدراسیای فوتبال تاجیکستان ورزشگاه مرکزی شهر کولوب را همچون ورزشگاه آماده به موسم نو قبول کرد و هم این نکته باعث ذکر است که اصولا در این میدان در ردیف بازی های دسته روشن که در لیگ یکم بازی میکند، بازی های دسته فیضکند ناحیه واسه که در لیگ عالی بازی میکند گذرانده میشوند و چگونه در بالا ذکر کردیم حال حاضر آمادگی ها ادامه دارند و من نصب همین دروازه های نو گواه از گفته های بالاست. گروه کاری فدراسیای فوتبال جمهوری تاجیکستان برای تیاری از ورزشگاه‌های شهر و ناحیه‌های منطقه کلوب دیدن کردند و اون کمبودی‌هایی که در ورزشگاه مرکزی شهر کلوب جای داشتند با ما گفتند این کمبودی‌ها علل خصوص همین دراویدن ورزشگاه و رنگ‌وباری ورزشگاه دیگر هم اتاق‌های لباسی بازیکنی و جای آببازی ورزشگران همه تیار است. اقربک ساعت به 16 نزدیک میشد و برای فهمیدن انتظام در دسته از غیرت ریجه آمدن بچه‌ها را پرسان شدیم. دسته خیلی میشه وقتی که با انتظام جای اول است. بله وقتی که با تمرین دیر میای هر یک کلوب در نزد خودش هم خیلی رابریت موندگی که وقتی که بازیگر وقتی که دیر میکنه با ترینوفکا هم خیلی مخصوص جریمه از جریمه میبندی دفعه دیگه دیر نمیکنه. بعد از یک صحبت کوتاه سرمربی دسته به دویدن آغاز کرد و میان فوتبال بازان به چهک خردسال میدوید و به سؤال ما نسبت شخصیت او سرمربی مختصر جواب داد که فوتبال بازی آینده روشن است. راستی ما گمان کردیم که او پسر خودی غیرت است و با استفاده از مقام پدرش به این تمرین راه یافته است. اما معلوم گشت که او پسر خردی حملگر دسته سفرعلی کریموف بوده است. او حواس داره ترینوف آمدن نمیخواد که بیا مشق تاش تماشا کنه کماند روشن میخواد آینده در فوتبالیست کنیم. حواس داره نه؟ او سخت حواس داره. چند سال است؟ 6 ساله میشود. همین چند دوره که شما میدوید و میدوید خاطر شما یا که اگر دمیرش نگی میدوید. بعد از یک دوره دویدن عمر جون توپی خود را گرفت و با جورش به کنج میدان رفت و در شفت مشق بچه‌های کلان به مشق خود آغاز کرد. اما از سر این مسئله فوتبال بازی آینده بیاییم سر وضع کنونی روشن که در هیئت خود اخیراً سابقه‌داران پرتجربه خود همان نفرانی که روشن را به چمپیونی آورده بودند نگه داشت. هرچند یکی از آنها نوروز رستموف به دسته فیضکند گذشته است. بازیگرایی که بدن اصلا وایو در دیگه تیم‌ها بازی میکردن وایو را خواهش کردیم که میخوای یک جای شیم تیم دوست داشتم با لیگ عالی براریم با مانند سفرعلی کردیم دلیر شامرودوف رستم رضایف خب و دو بازیگر دیگه از دنقره از سامانی دنقره و یک بازیگر دیگه از واسه یک بازیگر دیگه از پرواز چی داریم نقشه داریم دعوت شدگی کوشش میکنیم که بهتر شود. ما با این دفعه خود مقصد داشتیم که جمع شدیم بچه‌ها که در دیگه دستا بازی میکردیم همین دسته روشن اما کسا گفتیم دسته لیگ عالی را براریم. البته بودن این بچه‌های پرتجربه به نفع روشن است، اما باید در این میان جوانان را تربیت کرد. خوش است که در روشن این همه را خوب میفهمند و جوانان زیادی به دسته جلب شدند. نیکروز گدایف را امروز ضرور است که در دسته با حملگران پرتجربه برای راه یافتن به هیئت اساسی رقابت کند. کوشش میکنیم که خوب بازی کنیم با همه بازیگرای تجربه دار. در یگان بازی بود که از دقیقه های اول به میدان برآمده باشه؟ بله بود. بازی با اسفاره بود که در آن با حساب 1-0 غلبه به دست آوردیم و گل یگانه را من زدم. آفرین. نیکروز همون گذشت خیلی ماهرانه در بازی جام فدراسیای فوتبال تاجیکستان با دسته استروشن دروازه‌بان استروشن که خیلی دروازه‌بانی با مهارت است. چهل شد که بسیار یک گل عالی زدی. با من همون پرتاف را سفرعلی کریموف انجام داد و من یک حمایتگر آن را به خوبی توانستم گذاشتم و
ба дарвозаи Истаравшан гол задам. ҷавонон аллакай дар чанд сол дар нақша ҳам буд, ҷавонон ҳам тайёр шидагӣ ҳам ҳастанд ва бозингарони собиқадор мо намегем ки оё ака собиқадоранд ки оё чӣ хеле бигӯем бозингарои пуртаҷриба ҳастанд, оё кори худшонро дар майдон мекунанд, чанд дақиқае ки дар кор аст ба мо лозим аст кори худшонро мекунанд. мо бо ҷавононро медаронем, бо ҷавонони хубам дорем ки медоранд бозиро рафша дигар мекунанд. бисёр хуб аст ки дастаи Равшани Кулоб имсол дар ҳайаташ ҳамун бозингарое ки собиқ дар соли 2012-2013 баромад мекард, ҳамун бозингарои маҳаллии шаҳри Кулоб ҳастанд дар даста ва бо онҳо ҳастанд бозингарони ҷавони шаҳри Кулоб ки аз онҳо хеле маҳорати хуб ёд мегиранд. мо боварӣ дорем аз бозингарон. ба андешаи сармураббии дастаи Равшан иқдоми бидуни легионер бозӣ кардан дар Лигаи Якум ба нафъи футболи тоҷик аст. бояд ҳам хел боша ки ҳами ҷавонон худшон дар лигаи аввал бозӣ кунанд, тимҳошон да бозӣ кунанд, пурқувват мешаванд. Кадомеш ки тайёр мешава, пурқувват мешава, баъд ба лигаи олӣ мебарояд. ӯ мегӯяд усулан сатҳи Лигаи Якум аз Лигаи Олӣ чандон фарқи бузург надорад. Лигаи Якум ҳозир аз Лигаи Олӣ сустар боша багем не. Лигаи Якум назар ба Лигаи Олӣ хеле ҳам сахт аст, барое ки 14 даста иштирок мекунанд. ҳар 14 дастае ки иштирок мекунанд ҳама бачаҳои чиянд маҳаллиянд, бачаҳои мақсад бачаҳои хуб бақувватанд. Ягон дастаро ман намебинам ки ягон даста сустар боша ва ягон ташмода чӣ накунад. ҳамаш дастаҳои пурқуввате. Рустам Ризоев ба ҳайси дарвозабони пуртаҷриба ва дарвозабони асосии даста дар як гӯшаи майдон ба ду дарвозабони ҷавон машқ медод. нигоҳ коз мо ҳаракат мекунем мобайн қати мурод ба инчка мезан хона кор мекунем сар мекунем ки сар саш чап рост мерем тата чап я бо рост сантар болонтар ки мурод на бардафта чанқа бисёр движение карде худо чӣ мешава ба андешаи шумо ҳамин сарбони даста капитани даста бояд дарвозабон бошад ё ки аз ҳисоби бозингарон дар кадом мавқеъ осонтар аст? майдонда боша бисёр хубтар мешавад. хай бачаҳо маро боварӣ кардан чӣ кардан хеле ман бозӣ мекунам дар дастаи Равшан гуфтан ҳамин Рустам Бестак аз ҳисоби таҷрибаву чӣ хай аз дарвоза истода бачаҳоро роҳбарӣ кардан осон аст? хайо гӯш мекунанд бачаҳо гӯш мекунанд чӣ мекунанд чандин сол шуд ман хатиё бозӣ мекунам чӣ мекунам гӯш мекунанд. дар хатти муҳофизат кадом бозингарон бошанд ки ту худатро дар дарвоза хело ором ҳис мекунӣ? Асан Сафар Далер бо ягон ҷавона мемонанд аз ино ибрат мегиранд чӣ мекунанд мешавад. албатта баста шудани шартнома бо футболбозон боиси хушист, аммо бастани шартномаи яксола бо сармураббӣ андаке ҷои нигаронист, мегӯяд Ғайрат Мираҳмадов. шартномаи мо чӣ хеле ки Федератсияи футболи Тоҷикистон баровардагие ва ба мо мегӯяд ки пеш аз вақти бозиҳо сар мешавад, албатта бояд шартномаро мо пешниҳод кунем. Шартномае ки мо қатъии клуб кардаем, яксола кардагием, бозингарое ки мо даъват кардем яксола контракт кардагием. Натиҷа ишон медиҳӣ ё ки тим нишон медиҳад, ё ки мураббӣ нишон медиҳад, ё ки чӣ, баъд бозингар бошад. баъд агар клуб бихоҳад бо қатъиш бо як соли дигар шартнома мекунад. шароитҳо ҳам аст. маоши даста 2 моҳа аз тарафи мақомот дода шуд. оғози тайёрӣ фақат барои мавсим дида истодам. шартномаи мураббиҳо ҳатман бояд 3 сола 4 сола бошад, барое ки ягон мураббӣ дар 3 бозӣ, дар 4 бозӣ, дар 10 бозӣ чизи хича ишон дода наметавонад. вақт дар кор, сол дар кор ки як чиза кор кунӣ, хеле 1 сол ним сол қатъи чико карда намешавад. албатта равшан бе муҳобо аз сермухлистарин дастаҳои Тоҷикистон буда, ҳатто дар тамрини даста мухлисони зиёде меоянд. мо мухлисони дастаи Равшани Кулоб омада машқу тамрини дастаи Равшанро ҳар рӯз тамошо мекунем. мо боварӣ дорем дастаи Равшани Кулоб имсол ба Лигаи Олӣ мебарояд ва ба мисли солҳои
2012 2013 این ورزشگاه پر از مخلص میشود. باز بازی زیبای دسته روشن رو ما تماشا میکنیم. ما باوری داریم از دسته روشن کلوب. ҳанӯз 10 сол қабл барои аввалин маротиб дар клуб фан-клуби дастаи равшан таъсис дода шуд, ки дастаро дар бозиҳои хонагӣ ва сафарӣ ҳамроҳӣ мекард. агарчи имрӯз фан-клуб ба таври лозима фаъол нест, аммо ба гуфти мухлисон бо баромадани равшан ба лигаи олӣ ва омадани футболи калон ба клуб, фан-клуб дигарбора зинда хоҳад шуд. фан-клуби равшан фаъолият мекунаду аз ҳисобе ки дастаи равшан дар лигаи якум баромад мекунад ба мисли 2012 2013 нест. Не ки мо боварӣ дорем дастаи равшан ба лигаи олӣ бирояд, боз фан-клуб ба мисли солҳои 2012 2013 ташкил мешавад. мо боварӣ дорем. равшан дар ҳама давру замон як мақсад ва як вазифа дошт: ғолибият ва боз ҳам ғолибият. ва имсол низ чунин масъулиятро раҳбарияти шаҳр ба дӯши ситоди мураббиён гузоштааст. дар навбати худ ба гуфти сардори даста Баҳром Рустамов, раҳбарияти шаҳр барои ноил гаштан ба ин ҳадафи асливу усулӣ дастаро ҳамаҷониба дастгирӣ менамояд. ҳамаи кӯшиши ғайратҳои ҳам мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Кӯлоб, алахусус раиси муҳтарам Иноятзода Баҳром ба он равона карда шудааст, ки даста бояд имсол дар ба лигаи олӣ барояд. нақшаҳо соли гузашта ҳам буданд, лекин аз он сабаб ки даста дар даври якуми мавсими соли 2019 бо гурӯҳи ҷавонон бозӣ кард буд, дар охир камтар мушкилӣ пайдо шуд, лекин имсол худо хоҳад даста ба лигаи олӣ мебарояд. раҳмати калон ба раис шаҳри Кӯлоб Баҳром Иноятзода, ки ба мо дастгирӣ кест аввали мавсим. аз вақте ки раис шаҳри Кӯлоб шуд, на танҳо футбол балки дигар чизорам сахт гирифтаву пеш буристай. боварӣ дорем ки бо дастгирӣ хуб мешава, тим дар лигаи олӣ баромад мекунад. дар дастаи равшан ки аллакай дар ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон ва ҷоми лигаи футболи тоҷикистон хеле бомуваффақона баромад кард, бо чашми умед ба сӯи фардо нигаҳ мекунанд ва усулан ғайр аз баромадан ба лигаи олӣ ва баргардондани футбол ба Кӯлоб дигар ҳадафе надоранд. мақсадмон ҳамин даста равиш лига бироем. боварӣ дорем ки на бачаҳо ҷамъ шудан дар пеш худ мақсад доштанд ки дастаи шаҳри худамон аст, бояд дар дастаи олӣ равшан бояд бозӣ кунад. ният дорем ки ба лигаи олӣ бароем. خب боварӣ ҳам доред? боварӣ ҳам дорем. як мақсад аст ба лигаи олӣ баромадан, чунки аллакай мухлисои мо аз бигем мондаам шидагӣ ҳастанд, ки аз интизорӣ, бале, кай равшан ба лигаи олӣ, мо мехоҳем равшанро ба лигаи олӣ бибинем. акнун биёем дигарбора сари масъалае ки мо онро ба рукуди равшан рабт додем. шояд тағйири номи яке аз брендҳои Кӯлоб, мағозаи равшан, ки дар собиқ 4 ном дошта машҳуртарин нуқтаи шаҳри Кӯлоб аст, ягон иртиботи воқеӣ надошта бошад. аммо ба ҳар сурат ин навиштаҷот аз мавҷудияти яке аз брендҳои машҳури Тоҷикистон, равшани Кӯлоб, гувоҳ буд, ки ба ақидаи бисёриҳо буданаш зарур буд. то ҷое тавонистем аз омодагиҳои дастаи равшани шаҳри Кӯлоб ба мавсими нав барои шумо нақл кардем ва боварӣ дорем ки аз мавсими оянд дастаи овозадори равшани шаҳри Кӯлоб дар лигаи олӣ баромад мекунад ва чӣ гунае ки мухлисон ҳам дар ин ҷо зикр доштанд, ин варзишгоҳ боз ҳам моломоли мухлисон хоҳад шуд.